Гӯш кун, барои чӣ қадар асабонӣ мешӣ? Ҳамин саволи туда ман ҷавоб. Э, бародар, ту вообще ту ки вақти модар ҳақорат мекунад, ту қарор метӣ ё ки? Гӯш ку мара, э Исмоил, ту мара гап ёд нате. Гӯш ку да, братан, раст ки намефурад, ман асабӣ нашам. Хуб, Исмоил, саломатӣ, хуб, алҳамдулилло, раҳмат. Шумо хубен, тинҷин? Бародарое ки тай 400 нафарен, салому алайкум ба ҳамат. Хубен, иншоалло, саломатитон хубай? Исмоил, Исмоил, нигаҳ ки, бародар, як савол датам. Ҳозир ҳамиҷа худат гап зеи сабди масъалаи Эсем Шариповда гуфтаи сабди ки уво, яъне ки кира дар назар дошти? Мара дар назар дошти? Дод ки Рамазон Холиқ, вай даже номи хита гирифт, нагирифт, гуфт ки Рамазон Холиқов барои чӣ видео кард? Ва алайкум ассалом, бародарҷон, алайкум салом. Видеои Эсем Шарипов набуромада, аввал Рамазон видео кард, правильно? Хоб. Ман гуфтум, ковере ки ҳамун Рамазон Холиқов тайёр кардагӣ буд, одаме ки ҳози видеоро надида, ҳамун ковераро медид, ҳамин хел фикр мекард, мегуфт ки ответ шапака ё ягон хатогӣ калона қапидагиай, правильно? Ҳамин хел буд ё не? Ай ковери. Сайд, агар ападад ягон хеле аз на дар кор боша, бинавис иҷа, бачако безам бисёр, ма зангир нестам. Хоб, ҳамун ковера дида, уво видео кардан Рамазон Холиқов, яъне дар назар аввал Рамазон Холиқов гуфт ва ман ҷавоб. Хоб, нигаҳ ки, бародар, ман ҳамира кадомша лезить карда будам ки мара лезить кардан? Савол ина дад ту. Ҳамон одам якум худаш мара лезить кард, ҳамин хел буд да, конечно, дар видеош. Овози Усмона монда буд, правильно? Конечно, мара нимондак дар уҷа. Не, вай дар назар дошт и чиза ки чива шумо ҳамин чиза дар Ютуб партофтен гуфта, дар ҳамун ҷаш гапи Усмона монду, гуфт ки ман ҳамин гап да розиам, ном нагирифтагӣ буд, ҳамин хел буд? Гӯш ки, бародар, ҳамин сага сихсихаш ки тамом, и уже я намё кай худаш. Ана ҷавоби ҳамун одам. Сага сихсихакни ҳаф-ҳафат мекуна, правильно? Ҷавоби ҳамун саг нестем, алҳамдулилло. Мо саг сага ки сихсихаш мекунӣ, ҳаф-ҳаф мекуна синат. Мо инсоне, мо намефаҳмем ки дар ҷа чӣ гап рафтиста. Худат видео карди, правильно? Маъруф, ба фикрам ки ма гуфтестам ку зангир нестам. Маъруф, ту агар инсон бошӣ, модар як каса лезить намекунӣ. Ту сияпа, агар мардак бошӣ, биё ай пеш қатима гап за, дандоно тамечинем ба ин модаре гуфтагит, фаҳмидӣ? Ту сияпа, наму ҳароми, наму даҷҷоле ки наму поён да просто дашмон ҳақорат мекунӣ, тамом, аз дасти ту ҳичи намеояд. Ту агар мардак бошӣ, биё аз пеш қатима гап за. Ҳамун шағолоед ки душном ҳақорат мекунен, агар мардак бошем, биен ай пеш гап занен қатима. Гап занем, баъд поёна ҷавоб тие, майли? Аввал гап занем мардумон, баъд поёна. Видеои Эсем Шарипов набуромада, Рамазон видео кард, правильно? Видеои Рамазон чӣ ҳис кард, чӣ дарк карда ҳамун видео ки буромад? Худат баъди видео карди, правильно? Худат баъди буромадани видео гап задӣ. Не, ман чӣ кор дорум ба Рамазон, бародар? Ман чӣ кор дорум ба Рамазон? Не, савол ҳамин буд. Не, ман чӣ кор дорум? Ма гӯш кида, бародар, ман дар худам ҷавоб мегӯм. Не, нигаҳ ки, бародар, ман дар худам ҷавоб мегӯм, ман дар худам ҷавоб мегӯм и дар кори худам, фаҳмидеста? Дар худам ҷавоб мегӯм. Хорошо, дар худат. Ин савол аввалаш дахл дошт барои Рамазон ва ҷавобша ман ҳамин хел додум ки тарсид ай кори худаш. Одаме наметарсид ай амали худаш, чӣ ба видео набуромада, буромад, видео кард ӯ ай? Тарсидана шумо бесак, шумо тарсидана дар чӣ мебинед? Ӯ фобин. Ки гӯш кида, Исмоил, ман ҳозир қатъи ту ягон гапомон бигреза, ягон чизшем, правильно? Гӯш ки, бародар. Медонист ки Эсем Шарипов дар ин бора. Не, гӯш ки, бародар, ту як бор гапа гӯш ки. Ман гапом қатъи ту бигреза, правильно? Ман ҳозир тура даъват ким, ту мехези, меои Москва, правильно? Вақте ки одам ки наёмад, анау ҳолат да метарсад. И тарсида неста ки то что ту бихези, видеошапак кунӣ. Видео, ай видеошапак чӣ мегири? Ай видеошапак 100 нафар медроя. Бе, гӯш ки, бародар Исмоил, гӯш ки, бародар, ай видеошапак 100 нафар медроя, очай тра ҳақорат мекуна, 100 нафар дига медроя, очай мара ҳақорат мекуна. Это надо. Видеом ҳамин буд ки мардума гумроҳ накунен. Не, мардум гумроҳ накунен. Ман асобина барои ду се калимаи гапи Рамазон видео кардагиам. Якумаш қавми ман гуфта гап зад, дуюмаш Не, ма дар ҳамум гуфта, ма дар видеои, дар видеои шумо ма ягон против нестам, бародар. Ма дар видеоҳои шумо барои чӣ гав зад? Ман мегӯм, се ду чӣ сабаб шуда метавонад: ё Не, гуфтиш, гуфтиш, хуш ба ҳолат, ошибкаша қапиди, гуфтиш, хуш ба ҳолат, ман ягон гап надорам. Ман худам, ба худо қасам, зангиш зам, гуфтамш, гуфт ки э, ман ӯро хеле дар назар надорам. Ба фикри ту чӣ хеле мешавад дигар? Не, хай, ман гуфтамш, ӯ мардак гуфт ки бобои лангарӣ гуфт, ман ба худо, гуфт, ман хеле дар назар надорам, гуфт. Хай, мақсад, ман гуфтам, ак риши мара нигаҳ кин, ман хестам, мақсад, ман таъриф как таъриф да, ма как таъриф не ки. Бародаро, масъалаи отчёт, масъалаи отчёт гӯш кунем. Бародарҷоно, шумо гуфтестен ки и қадер кардестен, и қадер кардестен. Сбербанк ды карадай, ами Сбербанк ды карадай, мегири, отчёта ҷошда меспорӣ. Но ами Душанбе Сити паданалат, ами камтар қинай, ами камтар қинай. Бародарҷоно, сабр кунен. Шумо просто бахшиш, охи, шумо просто гап ба гап як я ҳаром, я паданалат рафтагиен. Шумо мебинем, бародарҷоно, гӯш кунен, иҷа просто Душанбе Сити коғазаш уже омадай, видео монтаж рафтеста, пага меброя, шумо мебиненш. Ягом айда парво накунем. Агар ки ягом сомневаться дорен, ягом чиз дорен, дар видеое ки ман мепартом бовар намекунен, биёен ай пеш. Ох, ту най найсондаестай ки Иброҳим Исмоилов, ту мегӯй дурӯғ. Хай, дурӯғ ки боша, охи, биё, ту ина мардак, биё ай пеш қати ма бес гап за. Барои чӣ ту ранги арӯсовори дурдур мегрезӣ? Ман мардума як хеле дига фаҳмонам, як дақиқа, бародарои азиз. Охи, гӯш ки да, бестак, ҳамиҷ бестак, ма амира ма бугум. Ма иҷа должен нестам отчёт биспорам. Не, бестак, Исмоил, иҷа ма должен нестам. Иҷа, короче, ҳама бо фармони падари Колия, бо фармони ҳама ямиё хичон шидагиай тарпет ма иҷа шидагиам. Эй, баъзе петухоид ки ай модар ҳақорат мекунед, гӯш кунен. Ҳами падара дад 1000 рубл роӣ ка наметонӣ, 100 сомон дода наметонӣ. Ман ай нарвори мардбачавори бировардам, 1 800 000 тайра додам ки бира корта буд ки фаҳмидеста. Баъд айдин бинаи кори мешаму суми ирама мезанам, мегирам. Ку абу хел мардакат кадомат ҳаром хӯрдам? Значит, ҳаққи хоҳари тура хӯрдам. Юсупов, Юнусов, биё доказать ки ту мардак нестӣ. Мардаку мардаке ки биё, петух, ту даотад 1000 рубл наметӣ, даотад 1000 рубл наметӣ. Яки ман мардак вори хестам, мардбачагӣ кестам дар иҷа, петух. Илтимос, як дақиқа бес, асабӣ нашави хеле. Модар лезид на, ман модар лезид мекагира, медонӣ чӣ кориш мекунам? Ман мардаки мардак, ман мардакра мардак мешуморам ки биёя ай пеш қати ма гап зана. Ин ҳами модаре ки гуфтест, ку, ба худо қасам, ку, ман медонам чӣ кориш кунам. Бародаро, бе дашном гап занен, гӯш кунем, ман шуморо як чӣ фаҳмонам, бародаро. Ай пишти ки, ай пишти як кисле. Отчёт додан да, отчёт додан кори осон нест, якумуш. Дуюмуш, и пул пули калон ай, и дуюм. Сеюмуш, дар иҷа дута карта. Картаи Сбербанк хорошо, отчёт доданаш проблема нест. Ситира отчёта ина бояд ай Тоҷикистон детализация Роӣ кардан, ҳамаям оша роӣ кардан, о, роӣ кардан, ма пага меборамш, бародар, иншолло. Э, мардакои хуб, гӯш кинен мана. Ҳамаи одамо отчёта гуфтесиян, метиен, фаҳмиден? Андрей, Андрей Вадим, петух, суми маҳай, май кисаи хидм додам. Петух неотёбанный, ӯ пули маҳай, май кисаи хидм бировардам, додам ки унамо атай Колия баризогӣ, атай Колия ҳами кор шидагиай. Бадро, ҳаму видеоро айсар тамошо ки, ту мефаҳмӣ. Инами видеое ки охироне ки ман партагишм, бадро, тамошош ки, гап як кислеса гирифтагӣ шумо рафтагӣ. Шумо баъзет мардак нестин, шумо баъзет мардак нестен. Ай соли 2017, 18 нигаҳ кунед ки ман дар чӣ роҳҳо будам, дар чӣ коро будам, чӣ коро мекардам. Садҳо, садҳо нафари хеле биромадан мара ҳаромхӯрам гуфтане ки доказать карда натонистанд. Доказать карда мардаку мардаке ки мебирояд, конкретно гап мезанад. Барои чӣ қадар асабонӣ мешӣ? Ҳамин саволи туда ман ҷавоб Э, бародар, ту вообще, ту еткаги вақти модар ҳақорат мекунад, ту қарор метӣ ё ки? Гӯш ку мара, э, Исмоил, ту мара гап ёд нате, гӯш ку да, братан, раст ки намефурад, ман асабӣ нашам. Ну, модератор табгӯ, ҳами ҳаромора чёрный ки, ту вообще еткаги. Чёрный каресян шадно, ту я бор пола ку, нигоҳ ки, чӣ хеле удалить каресян, чӣ хеле. Вам ки чориш кина, комиш модар лезид мекуна, ҷои ӯ иҷа неста барои шағола да ҳаёт. Эй. Поёну боло кун ку чихе удалить каресиян ҳамашуну муҷада ҳастай. Ту як бор ҳамин одамои ҳақорат мекунанд, ҷошда удалить шудестиян. Ту як бор қати ман гап зан, бобои Лангари, як бор қати ман гап зан, ҳамин поёна нахони ҳамину. Хоб, гап. Бобои Лангари, мана гӯш кун, бе ҳақорату бе таҳқир, мана гӯш кун. Ҳами мардуми худмон зуд қазоват мекунанд, зуд хулоса мебуроранд, правильно? Бес. Хоб, бале. Ором, ором гап зан. Вақте ки рафтем пеши отаи Колия, отчёт надоден, мардум ҳамин чиза талаб кареса, ки отчёт тиен. Ту бе Бес, ҳамиҷада ман фуромӯш мекунам, ман просто фуромӯш мекунам. Ҳамиҷа гап ма бугум, баъд ту бугӯ. Ман просто фуромӯш, Исмоил, ман фуромӯш. Қасам ба азамати Аллоҳ, ман ин видеора мебурорам пага, пускай ҳаму сеҳарфҳо айдимшон шаванд, ҳамво мурдан айзорара, ки сеҳарфҳо айдим монай, ҳами сума ишо натенда навор мурдан айзорара. Қасам ба азамати Аллоҳ, ман амира специально мегирим, мепартом, бародар. Ҳарчанд ки моро санг монам, бизанам, бад монам, бигам, мо хубишон мекунем, фаҳмидӣ, бародар? Як дақиқа, бес. Мардуми худмон, ту гапи мана чиё гӯш намекунӣ? Мардуми худмон зуд қазоват мекунанд барои отчёт надодани шумо, ва мардум ҳамин чиза гуфтеста, ки отчёт тона супорен, правильно? Барои чиза дар кардани мардум бояд мардума дар ан ҳамун ҷое ки гап зан гуфте, мегуфте, ки бародарои азиз, кори Колия рафта, гуфте, ин чиза, кори Колия рафта гуфте. Но як чизи дигарам бояд мегуфтен: ҳе мардум, мо ҳамин пула агар результат шада ҳозир бурорем, нишон тиҳем, ҳамин кори Колия бо қафо мезанам. Ака Исмоилҷон, ака Исмоилҷон, ин сухани ма аввалин дараҷа, аввалин бори буд, ки ма гуфтам, ними инами Колияра гуфтам, ман меброрам. Ма ҳамун хел одам ёфтам, ки гуфт, ки меброрамаш, гуфт, мада сум дар кор нест, гуфт, ман меброрамаш, гуфт, баъд сума биёр бите. Вақте ман мерам, договор мекунам, ман гуфтам, чӣ кор кардан дар кор? Гуфт, 3 рӯз муҳлатам те. 2 рӯз дар сари устол фарёдам кард, 2 рӯз дар сари устол фарёд. Гӯш ки, бародар, рафтем, шиштем, гуфт, ки ман нав фаҳмидам, ки и блогерай. Гӯш ки, бародар, гуфт. Гуфтам, хоб. Гуфт, ами кор, гуфт, бихоҳӣ ба хубӣ ба анҷом биёва, тезтар анҷом биёва, бародаро, гуфт, видеоша наброрем, видеошапак накунем, ки наметонем, гуфт, ҳамин кора шумо карда. Барои ҳам қадар мо тиха истодем, шиштем, як нигаҳ кем, уш отчёт пурсид, иш отчёт пурсид. Мо мардака гуфтем, ака, мо агар ин кора накунем, кори мо барих мешавад, бояд ки мо бибурем, гап занем мардума, ки ҳамин хел кору бора. Э бачо, мардум, агар ман э бародар, нафаҳма, чикор кунам? Агар ман ҳуқуқшинос бошум, ман юрист бошум, ман меринам, агар пул гирам, як кас метарсам. Ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат. Пул додагирам маҳкам мекунам, пул гирифтагирам маҳкам мекунам. Ин як димш. Ҳазор раҳмат. Коляра қафо зад, кори Коля қафо шуд, кори Коля чизе шуд. Сабабгор, гунаҳгор як нафар нест, ҳамаи моем, барое ки мо шумиха кардем, мардум. Ма ҳамун рӯз буд, ҳамун рӯз буд, гуфт, ки наку, гуфт, ҳамин кора, ҳамин кора, илтимос, остановить кунен, накунен, ки ҳамин кор намешава, гуфт. Ман гуфтам, аксар намешава, гуфтам, бояд. Тамошобин, тамошобин, ман паси экран қати қати бародаро суҳбат кардагим. Пагоҳ ё дери дер пагоҳи дига видеои пурраи отчёт мебро. Пага, инами пага меброя, инами пага меброя. Дашному ҳақорат накунен, илтимос. Эфири манда ҳақорату дашном накунен, ҳар ятат хитона эҳтиром кунен, мардуми тамошобин хитона. Не, просто нигаҳ куда, Исмоил бародар, ту мегӯӣ, барои чӣ ту асабӣ мешавӣ? Барое ки балад пишти як питуха гирифтагӣ, яъне пишти як инсонира, ки била, субҳон алло, нами мардума ба қимор даъват мекунад, гоҳ лото мезана, гоҳ хрен намедонам чизи дига мезана. Нигаҳ кун, ки ба чӣ коро машғулай ҳамун инсон. Хестан даравда пишти, ба худо қасам, чорта ранги ҳамун мебуд ку. Нигаҳ кун, ки як кас нами вес тоҷика нами 60-70 фоизша против има кард. Агар чорта ҳамун хеле бишава ку, боварӣ комил қатъӣ мегӯм, ки ин бадбахтон ҳамун ҷанги намун солҳои 90-а ташкил карда метавонанд. Як дақиқаи дига, як гапи дига, бес, як гапи дига. Ман қатъи бобои Лангари ҳардумон суҳбат мекунем. Як одам дар Рамазон Холиқов голос кардай ва дар ҳамун ҷа гуфтагия, ки хизмате, ки бобои Лангарӣ мекуна, ва хизмате, ки Рамазон мекуна, мақсад да мардум шумо мотиватсия ҳамина киштед. Ман нашоти хизматҳои ту ман видео дорум, гуфтагим, ки бобои Лангарӣ. Мужика мужикоша шабонарӯз дар хизмата. Ман хизматҳои тура дидагим, вале ман хизмати Рамазона надидам. Ту да савол, ту дидай дар ягон ҷо? Бародар Исмоил, Исмоил, ман медонам, ки ту против Рамазон задестай, ман ира нағз медонам. Не, як гӯш кда, бародар, гӯш ки, бародар. Дидай дар ягон ҷо? Бародар, ман ба ягон туш кор надорам, ман ба ягон туш кор надорам. Ҳамон одам накардаи хизмат, чӣ ба? Бародар, ман ба ягон туш кор надорам, Исмоил. Чӣ хеле тура аламат мекуна, мана аламо мекуна да ҳамон. Хай, ман чӣ кор кардам? Ма, конечно, мара алам мекуна. Ту хай, ӯ да алам мекуна, ман чӣ кор кардам? Ман чӣ кор дорам ба ӯ? Бес, бобои лангарӣ, ту ҳамин гап дар розӣ? Ман иними гапи ман аки Ман даже Холиқов ответ чапаку ответ бозаку дар ютуба гӯҳ барих гирифт, зад, я ҷоя кард, байни блогеро да шӯриш андохт, байни блогероро ҷазир кард. Розӣ ҳами гап да ё не? Ма да ишам ягон майда чиз намегӯм. Ма ягон касда кор надорам, бародар. Ма кор надорам, бародар. Рамазон. Бародар, ма кор надорам. Ҷазир шудан ҳамин да розӣ ё не? Ма кор надорам. Барои чӣ шумо ҷури сахт шудан я вақт вай бала сурати? Не, нигаҳ кун, не, нигаҳ ки, Исмоил, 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 нигаҳ ки, бародар, Исмоил, нигаҳ ки, бародар, хато мекунӣ. Ма қати там салому алейкумам, қати ҳамвам просто ҳамин хел салому алейкум. Мо ягон Ҳавай хизмат карага ё ки не да мардуми тоҷик? Исмоил, ма ба ягон кас кор надорам. Та агар мара бугӯй, ман мегӯм, беҳтарин бародарай. Трам бугӯ, ман мегӯм, тани беҳтарин бародари. Эсем Шарифшам беҳтарин бародарай, дигаришам беҳтарин бародарай. Ман нимха гап дорам, ман намефурам, ки баъд бугум, бародар, то ти катм накунам. Ба ояти Қуръон хондагиу тиловат кард, ман дар ӯ ваёш гап надорам. Ба ғайр аз ҳадису ояти Қуръона гуфтагиш, дига ҳама одам дар хизмат дар мардуми тоҷик як рубл бепул хизмат кардаги нест. Ӯ дар любой ҷо пули хича гирифтагай. Туҳо ё не, ҳамин ша гӯ, медонӣ, 100% медонӣ, ҳама одам накардай хизмат. Киҷо хича дар бари ту мегира? Ӯ одам дастор нест дар бари ту. Ӯ одам ман ҳеҷ касам, Исмоил, Исмоилҷон, ман ҳеҷ касам, ман ҳеҷ ҳоли хизмат кардаги нестам, ҳеҷ гап, Исмоил. Нест, ӯ одам ям мусрай. Ман одам хича уровни ту кардестай. Не, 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 ма уровни, Исмоил, ма уровни надорам. Ҳамин мара бигирен, дар пасти паст монен, пускай ҳамаям во дар тор. Бародарие ки ту ҳамчун бародар хизмат мекунӣ дар мардум софдилона, одилона. Ман чиза 7 сол шуд назорат мекунам, 7 сол шуд, медонам, ки ту лангари а ягон зубор ягон сум пул гирифтагӣ нести. Ман чиза 100% медонам, вале ҳама одам чӣ вақт дар ту туғрӣ кареста? Ӯ одам бепул дар Нигаҳ да. Чамондага ачо додагӣ нест. Бес, як савол дига, як савол дига. Ту медонӣ, ҳама одам қати конкурскуно алоқа дора, правильно? Ягон чиз намедонам, ягон чиз намедонам. Ай, бобош, бобош, чорни хайр мекунад дар конкурс. Ё мебро мерам аймиҷа, ё биё гапи худмона гап занем. Рамазон дар сӯзанакҳои сарам ҷӯшидест. Исмоил, ма як гап мегӯм да, бародар Исмоил, ма як гап мегӯм. Исмоил, Исмоил, гӯш ки, бародар, вақти ҳамун бародар, Исмоил, гӯш ки, бародар, вақти ҳамун бародар, вақти ма михел сағираем, ҳамин сарам агар псих шава, ҳамун вақт ку агар ҳамун кора бикунам, мекунам, накунам, намекунам, ба худо. Не ки ман ҳами хелием, ҳами нами я минут бигзара ку, ма уже спокойный мешавам, ором мешавам, дигар дальше ш намекунам. Хоб, ҳамун одам оч хеле гуфти, сурати тра дар дод, сурати мара дар дода будам. Ҳами хоҳиш мекунам аз модератори шумо, ҳами ромара абсолютно ҳаминҷа чёрный куна, гум куна. Мариям СТВ, удалить куна ина. Ина рома, инҷа ҳами рома ҳайку, ҳами ромара ҳаминҷа ҳамира пашолтакша нахуй кунем. Аккурат мекараг ёша. Акай Саидмурод, гир, удалить кун, одамоя да ашно мекара, гира, удалить каран гире. Нигаҳ ку, нигаҳ ку, бародар, навсегда чёрный ш мекунам, дигар нависондат натонам. Нигаҳ ку, бародар Исмоил, сурати мара даже ҳамун одам дар дода буд. Ман хел сағираам, ман агар ҳамун замонда бикунам, кора мекунам, накунам, намекунам. Не ки аз банки гузашт, ман ба худо ҳамин хел инсон мо сурат кабду, сурат қади намо хона буд, калом, фаҳмиди? Мақсад, ма ӯра вообще дар дода небудам, дигар хел буда. Не ки гуфтесам ку ма. Алҳамдулилло, ки дар барам ҳастанд, қори бачаҳо ҳастанд, алҳамдулилло, бачаҳое ҳастанд, ки камкам амри маъруф мекунанд, насиҳат мекунанд. Ма дигар ма хаб мекунам, меистам. Барои ҳам қадар ман мегӯям, ки бародар, ман дар ягон туш кор надорам. Инам қадар. Ҳама одам ба гуфти ту лоиқи ҳазрат будан аста, риши ҳазрат. Ҳама одам ба гуфти ту гапиш чӣ хел баҳо мети, ҳамчун як тамошобин, ҳамчун як ҳақ одаме, ки ҳақиқата всегда гап мезана? Ман Ман видеоша надидам охи. Видеоша медон чӣ гуфтага? Инам хел гуфтага, ки блогер айку я я реперист айку бадик ҳавая. Инам хел гуфтага, ки ту бори гӯш ку бес. Ин ҳами баъди кани, ҳа, ин ҳами баъди кани. Нигаҳ ки, Исмоилҷон, ин ҳами баъди кани. Ман, бародар, ягон гап гуфтагӣ нестам. Дар ҳамун видеош мара намёк додагиай. Барои чӣ? Ман намирам, ягон гап гуфтагӣ нестам, просто намёк додагиай. Ҳам намёк дода. Барои чӣ намёк метӣ? Ма просто мардак, мардакира мардак мегӯм, ки то что мебура, рӯи рост гап мезана, ном та мегира, гап мезана. Гап дорӣ. Одам тамошобинай, 630 одам, якта донен агар ё доказать карда тонен, ки Рамазон дар мардуми мусалмон ва дар мардуми тоҷик хизмат кардагай холисона, бе ягон пулгирӣ, бе ҳаққи худша ҷудо кардан. Хеле суми колякани бача мо може бироварде, Максим. Е, ма сбор, сбора, сбор, сбору накали, Рустам куна, бародар. Канал удалить мекунам. Доказать кунан ҳами мардум, ки ҳами Рамазон Холиқов хизмати бепул кардагиай дар мардум ягон ҷода, ман каналма удалить мекунам ва ҳами дири Ютуб мебуром, мерам, даф мешам. Ина лавзи мардаким, гапи мардаким. Доказать кунанд, ки Рамазон Холиқов ба мисли бобои Лангарӣ дар бари мардуми тоҷик ба мисли дига бародаро, какая разница, ба мисли дига бародар, бепул, бесум, бе ҳаққи худша ҷудо кардан хизмат карда бошад. Бо мегум, гапи охирони мана гӯш кунед дар бораи Рамазон Холиқов. Ӯ одам дар любой чи интереси худша дора, пули худша мегирад. Ҳатто видеоҳое, ки нисбати конкурскуно кардагиай, дар ҷавоб ай конкурскуно маблағ гирифтагиай ва ӯода чёрный хайп додагиай. И гап доказать дора ва и гапа ман доказать мекунам. Ва кадоме доказать и ҳами гапа хоҳен, биёен пеши ман. Ман инеми планшетак майку, инеминда ҳама чи ҳастай, инеминда ҳама чи ҳаст. Ин хе мебурорум, тап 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 варақ мезанам, мебинем, ки дар гапам чӣ хел местам. Фаҳмидем? Дуюмуш, ман Рамазон Холиқова на айбша, хатогиша. Ман ҳозир иҷа дуромадам, асабом вайрон шуд, уҷа гап ма гуфтам. Ман фақат Рамазон Холиқова як гап гуфтагиам: ту худат кӣ? Ту худта кӣ мегирӣ, ки ҳазрат мегӣ, муроҷиат дар мардум мекунӣ, мегӣ қавми ман? Чӣ ту худта мардума тамошобина? Ман подписчики аввай будам, ба худо, подписаться ш кардагӣ будам, видеоша тамошо мекардам. Вақте қавми ман гуфт, ман сарам ҷӯшид. И одам кӣ мегира худша дигар? Воизон кин ҷилва дар меҳробу минбар мекунанд, чун ба хилват мераванд, худ кори дигар мекунанд. Мушкиле дорам, зи донишманди маҷлис боз пурс. Ҳамин мушкиле рави ай Рамазон худаш пурсен. Тавбафармоён чаро худ тавба камтар мекунанд? Рави ҳамин Рамазона пурсе, ки чӣ ба гапу корҳои худаш мегуфтагӣ амал намекунанд? Гапе ки худаш мега, видеое ки худаш мекунад, чӣ ба амал намекунад? Худаш як гумроҳай, одаморо гумроҳ карда рафтеса. Ҳай, тамом. Бобои Лангари, ягон гап дошта бошӣ, гап зан. Не, ман чӣ гап занам? Иншолло, ҳама бахайр. Бародарои азиз, масъалаи отчёт пага, иншолло, ба амраи Худо меброя. Пага, Худо хоҳад, меброя. Зиқ нашем просто. Просто дашном, ҳақорат дар кор нест, бародарои азиз. Пага, Худо хоҳад, меброя. Ҳақорат мебро, гап мезана. Мо дашном накардесем, бе дашном гап зесем. Бобои Лангари. Лангари, Лангари, Лангари мурда бико. Саид Ҷаҳонгир, нигаҳ ки, Саид Ҷаҳонгир, ман мурда намековам. Ним бадбахт. Бадбахт инами този отат бимбира ку ту мада муроҷиат мекунӣ, ту худат намерай. Алло шоҳид ай ки ма ин чизоро ма мерам, ма иштирок кардагим, ма дидагим ки бародари тоҷик гузашта шидагиай, акаш додараш намеояд ба пеша. Бародари тоҷик додараш гузашта шидагиай, намеояд ба пеша. Ё ки падараш гузашта шидагиай, мегӯяд ки гурӯиш кунен бирава, намеояд. Дар як ҷои дига ҳай. Пас бес фикр ке бадбахт. Ту накунӣ, ман накунам, Исмоил накуна, хоб як каси дига накуна. Кӣ мекуна дар миҷа? Кӣ? Инами як бародаре ки ина як тағае ки дина гузашта шидагӣ буд, ай ноҳияи шаҳри Тузиш мегӯянд, ай шаҳри Тузиш мегӯянд, аз ҳамуҷа гузашта шидагӣ буд. Инаму нигаҳ кунед ки тӯли чанд қа мешавад дар морга 4 рӯзи дига муҳлат шудагианд ки месӯзонанаш. Пас бадбахт ина ман намерам, намекунам. Ту нарай накунӣ ҳамин кора. Исмоил накуна. Хоб як каси дига накуна. Кӣ ҳамин кора мекуна? Кӣ? Кӣ бояд кунад? Яга пайдаи хела мурам модар ина ман падар надорам, ман модар дорам. Ҳами модари ман мега: бачам, лучше накун ҳамон корора. Барои чӣ? Барои ки очи ман намехоҳад хиёлат ки модари ман намехоҳад хиёлат ки ман корҳои хуб кунам ё ки ман дар роҳи рост бошам. Вай ая чиз метарса, ая ҳамун чизе ки мардум немихе мисли худ. Як минут ман ҳамин бародара бугум. Максим, Максим герой. Ман ай кисаи худам, яъне ки мерам ба ҳамун ҷои ҳодисара мерам. Ай кисаи худам ёрдам мекунам, чени зурастам. Агар ман 1000 рубл партофтам, 1000 рубли дига ту партои мембрӣ, худо ҷунта мегира, агар хайр кунӣ. Ин ман намехӯрам. Суми ту мара насибам накуна. Суми ту парвардигор мара заҳри танам бишавад. Агар ман 1000 рубл партофтам, ту 1000 рубли дига партофтӣ, хоб як каси дига 100 рубл партофт ё ки 50 рубл партофт, хес як бародара аиҷа гирифте роҳӣ карден рафт, намедонам хай оилаш бошад дар уҷа, хоб духтараш бошад дар ҳамуҷа, як зиндагиша пеш бибара, ина ягон нон куна, ягон чиз куна, ягон гандагӣ мешава ҳами, ягон гандагӣ дора ҳами? Бародаро, нигаҳ ки Али, Али мегӯӣ ки лангарӣ мезанӣ, суми ҳарома, звону дроз гап мезанӣ. Нигаҳ ки бародар, агар ту доказать дошта бошӣ, ту биё хел мардакона бори гап зад. Просто уҷа нанависон, ранги арӯсако нанависон. Ман тра ҳози ман тра просто арӯсат мегӯм, ба хотире ки ту арӯси, ранги арӯсако ҳамун таъда менависонӣ. Тамом, аз дасти ту ягон чиз намеяд. Просто намҷа барои хита гуноҳ гирифтесай и всё, тамом. Масъалаи отчёт гуфтестам ки бародаро, дар отчёт бояд ман иҷа отчёт натам. Шумо баъзет бесаводем, баъзет беақлен, беақли беақли, ай беақло да беақлен. Отчёт а бояд ким ки дига бита. Бирем бобоҷон 88-та бигӯен отчёт бита. Не ки ма гуфтестам ки отчёт пага мебуроя, ҳарчанд ки ман дар дурун хуш набудам, не ки пага мебуроя. Шумо баъзет ман ҳамиқа мефаҳмам ки нами оча дар як калуш намехарӣ, оча дар як калуш намехарӣ, барои ҳам қадар ним хеле фитна меандозен, ҷанг меандозен. Гап за, Исмоил бародар. Ҳами як хоине ки буромад, дини ислома дашном кард, Аллоҳро дашном кард. Ҳазор раҳмат, хоб. Ӯ одам хоинай, и одам ватана фурӯхтагиай, миллата фурӯхтагиай, дина фурӯхтагӣ, рафтагиай е чиз ки ҷоя ҷоявай Израил. Израил. Охи нигаҳ ки да иҷа, нигаҳ ки, нигаҳ ки, ма пеши гап дад, Исмоилҷон, нигаҳ, бахшиш бародар, иҷа блогерои мо, муҳтарам блогеро ва муҳтарама блогеро баромадан гуфтанд ки э ти кофира, ти хестайра гап зестай, и кофира чива мақсад гуфтанаш чи и намефаҳма. Мебахшида, бародари азиз, ма дӯсти наздики худам мега ки зангм зад, гуфт: ака, гуфт, и ҳарома ман мешиносам, и ҳаром, ҳарома мо аяқибиш намоз хондагием. И ҳаром худаш дар ҳаму гурӯҳҳои ҳаму ифротӣ да гап мезана, просто гапзаниш намемонанд, звук ша мекшан. Агар не, гуфтестай, ки ма зан ма никоҳ карда гирифтагим. Ҳами сухан аввай худаш мега. Худаш барои молу ҳасади дунё рафта дар уҷа, просто имонша фурӯхта, бромай бирафта. А ин мардум не, ин мардум наоборот товуш мекард. Ман тура мефаҳмам, ту эҳсосот дохил дода шудӣ ва ҳама одама гуфти, зани ту талоқ ай, зани вай бегуфти турам талоқ шудагай. Ҳазор раҳмат. Не, бародари азиз, вақте ки ман навора бес, агар ки никоҳи исломӣ карда боша ва агар ки ҳамун занаш мусалмон боша. А бача худаш мега, ман никоҳи исломӣ кардагим, е бародарҷон, худаш мега. Ҳамун вақтера ки ин дар ислом буд никоҳиш. Ҳазор раҳмат. Ира ними ира блогерҳо гуфтанд, ки кофир нест, кофираи, агар не, ӯ мусалмон буду, бадбахт. Гӯш кӣ, як кофир, як одаме ки дини моро дашном кард, ҳама чизи моро дашном кард, буромад, нигоҳ кунед, чӣ қадар фитнаи калона бардошт. Саломат бошем, бародаро. Чӣ қадар байни чӣ қадар бародарода ҷанг сар дод, фитна андохт, фитна партофт. Мардума шуронд зидди якдигар, дар ҳоле ки пайғамбармон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам мега, ки мусалмон бояд зирак боша, ҳушёр боша. Бародарои азиз, чӣ ба шумо зиракитон ай даст додед? Зинда бошем, бародаро. Чӣ ба шумо ҳушёр намешен? Чӣ ба шумо чизоро намебинед? Ин як. Дуюмаш, бобои Лангарӣ, хатогии худат, хатогита қабул кун, ки хатогии ту дар ҳамун видео дар ҳамин буд, ки ҳамун одам ҷое ки дашном кардага, ҳамун ҷо бояд овоз мемондӣ. Хатогӣ буд. Ҳазор раҳмат. Нигаҳ ки, бародарҷон Исмоил, ҳамиҷаи гап дар ма мерам, интервю мегирам аз шахсияте, ки мара иҷозат дод, ки ҳамира бимон, ҳеҷ боке надорам. Ма ба наздикӣ мерам, интервю мегирам. Хай, баъд бо дальше мебинем, бо мардум чӣ мегӯяд дар иҷо. Ҳамон одаме ки ҳамин чиза иҷозат дод, значит, ҳамон одам намедонам барои чи иҷозат. Исмоилҷон, Исмоилҷон, вай мардак аҳли илмай, правильно, бародарҷон? Вай мардак аҳли илмай, ӯ мардак ислома медона, ислома хондай, аз тамоми ҷо хабардор ҳастай. Ма инами масъалара специально, иншааллоҳ, худо накушам, ман мерам, интервю мегирам, мемонамш, шумо баъд мебинен бо ҳамура, ки мара иҷозат дод. Ҳоле ман намедонам ӯ одам кияй. Вай мардак аз ислом мега. Як дақиқа бес. Вале ман як гап мегӯм, ҳамчун одаме ки аҳли илм не, ман як бародари ту, ҳамчун як инсон, ҳамун кори ту хато буд. Барои ман бояд ҳамунҷо ягон звук мебуд, ягон биғ мебуд, ягон чӣ мебуд, барое ки ӯ одам мана ҳақорат карагӣ нест, ӯ одам тура ҳақорат карагӣ нест, ӯ одам як кӯчагира. Вай одам медони кира ҳақорат кард? Ман фаҳмидам, ман фаҳмидам, Исмоилҷон. Ман гуфтаистам, ки бародар, ма баромадам. Душманат буд ҳама одаме тура тавсия дод ҳами чиза. Исмоилҷон, вақте ки ман меброрамаш, баъд шумо мебинениш, ки ӯ одам кияй, иншаллоҳ. Ма ислома ба ӯ дараҷае намедонам, ки ма фатво битам, правильно? Ӯ мардак фатво мета, ӯ мардак мега, ма ҳадис қатӣ мебро мегум. Дашнома парто дар интернет, правильно? Ҳами сухана гуфт, яъне ки пускай мардум бишносаниш, и ҷоҳил, и оқи падар, и валадизинора бишносаниш, ки кияй дар ҳаёт. Яъне ки ма вақте ки пирсида будам, ма гирифта мондамш, не ки ба шахсиятҳое, ки вақте ки ҳамин наворе ки ма задевать шон кард, ягон зиқи и любой кас зиқӣ мекуна, любой каса задевать мекуна, понятно, не ки аз ҳисоби ма ягон хатогӣ гузашта боша, ягон шуда боша, ма гуфта будам, ма чанд бор гуфта будам, ҳазорон бахшиш. Ина бо мегӯм, ки боз ҳам бахшиш, ма боз ҳам бахшиш мепурсам, ки ин чизе нест, ки яъне ки ма бахшиш напурсам, ягон чиз надорам. Неки, Исмоилҷон, неки, Исмоилҷон, неки, Исмоилҷон, цели ма даиҷа дига буд. Как говорится, ки гашт гуфт, ки Эсем Шарипов гашт гуфт, ки цели тра ма медонам, цели ту чия. Цели ма хоинора задан буд, барое ки ӯ дар гурӯҳи хоин буд, фаҳмидӣ? Аз пишти и бадбахтҳо чандин модаро ови чишм кардагиянд. Цели асм Шарипов буромад, цели мара намихел зад, пачақ мачақш кард, буромад, бір рафт тақати, фаҳмидӣ? Мардума, халқа против ма кард, понятно? Ҳози ҳо Эсем Шарипов вақте гап мезана, Субҳоналло, ишонаш додеста, мега ки фалонира мешиносӣ. Идибек мега, ту фалонира мешиносӣ? Мега ки не, ман намешиносимаш. Гӯш кун, ки бобои Лангарӣ, бобои Лангарӣ, як гапи дига ман гӯм, гӯш кун. Эсем Шарипов Дар дигариш чӣ мегӯй, бестак? Дар дигариш чӣ мегӯй, ки дар дигариш чӣ мегӯй, ки рӯи рост гашт, гуфт ки болои вазифа биёй, гуфт, чӣ кор мекунӣ? Гуфт, ман болои вазифа биём, гуфт, ман аввал ҳамин халқа фалон мекунам, баъд, гуфт, мақсад айдим би корбор мешам. Аз наму аз гурӯҳи хоино гуфтанд. Ҳазор раҳмат, бародарҷон, ҳазор раҳмат. Медонӣ ки яке аз бародарои маву худат, яке аз бародарои маву худат ҳози паси панҷарае, пишти ки аз пишти ҳамво, медонӣ, худат медонӣ ки оби чишми очаи ҳаму чӣ хел рехтестай. Очаю дуои бад намекунад. Инҷа аксарият молодой ян, ё намефаҳмам, бародар. Фақат як чӣ гуфт бобои Лангари, шумо эҳсосота дода нашед, зуд хулоса. Фақат гапи мана гуфт, ки ту бояд дашноми ва я ягон музика, ягон овоза, ягон чи мемондӣ. Хорошо, бародар, ман вақте ки мебурорам, вақте ки ман мебурормаш, ҳамун миллое ки мара иҷозат додагия, ман мебурорам, мемонамаш. Пускай Эсем Шарипов ку қатиш гап зана ку, чӣ хел гап мезана, чӣ хеле ки мега, ма ба ислом боша, ай ислом гап мезанам, ай чиш боша, ай уш гап мезанам. Мардак ҳадис қатӣ мега. Ман қассоб нестам. Ман агар бо киш занам, ман мумкин бо ма киш назанаму ай поёнуш занам, фаҳмидӣ? Хоб, бале. Кора қассоби худаш мекуна, устои худаш мекуна. Мега ки фатво Рамазон Холиқов додай. Ҳамон одаме туда ҳамин чиза иҷозат дод, ки ҳамин овозамон, ҳамон одама хоҳиш, бародарвор, қатъи ман сайдинит кун. Ман саводи илмӣ динӣ қатъи не, ман ҳамчун як инсон мехоҳам қатъи ҳамун суҳбат кунам, ки ҳамун дар кадом, тибқи кадом, гуфти ӯ гапо, ҳадису тибқи кадом чиз фатво додага, ҳамин чиза ман. Не, нигаҳ кун, Исмоил, Исмоил, ма интервюра мегирам, ма интервюш мегирам, пускай мардам бибина. Вай мардак, вай мардак. Мезанам, тамом. Гӯш ку, бобои Лангари, ту ҳамчун як мард аллакай қабул дорӣ, ки хато кардагӣ дар ҳамун видео, правильно? Не, не, Исмоилҷон, хатогӣ ма хатогӣ ма дар чӣ мебинам? Ну хай, дашном кардагия, бале, албатта ки бародарое ҳастанд, мақсад сахтшон мерасад, чизшон мекунад, но цели ма и буд, ки мардам бибинанд, ки ҳамин шахсият кияй дар ҳаёт и дар куҷоҳо баромад мекард. Не, не, Исмоил, ҳамиҷаи чида, ба худо қасам, Исмоил, ба худо, ҳамиҷаи ҳамира ман наметонистам, ҳамун чиҳод ман звук монда наметонистам, агар ман мемондамаш. Ман ҳами одамеро медонам, ини ми бачае, ки дар ҳамиҷа қатъи ман, ай номша намегирам. Ман ҳами хел бовар кун, ин корро вақте фаҳмидам, ин чиза ку алуҷо кашид, зор зор гиря кард. Ака, ака, ту ма гуфтесам, ки ма вақте ки дар Москва будам, ман Москва да будам, хонао месавдам, ҳамин чиза мара роим кардан, ма ҳамира гӯш кардам, ма ҳамуҷа гриста гриста омадам, ки бадбахт наход ба ҳамин дараҷа ту худозада бошӣ. Ҳоли бе ман ами кира занг занам, як дақиқа ки ту гап задан гир. Ман ами бобои Саидмурода занг занам, эфирда бояд вай боша, дар поён бояд одаморо баъзеша мурғончаву ҳелча роӣ каран дар курай, баъзеш беҳад дашномои безеб каресиян. Як минут, ту гап задан гир, бобой, ки як минут. Бародари азиз, масъалаи отчёт, худо хоста боша, пага меброяд. Не ки ма шуморо надидим, ами бисёрта мардакитона надидим, ки мардакира ма кардам, ма сума гирифтам, бурдам, додам. Ҳоло он ки баризогӣ ҳама шидагия, ма сум бурдагӣ додагиам. Шумои мардакӣ мара надиден, шумои мардакӣ мара ба назар нагирифтен. Шумо кира ба назар гирифтен? Як гирифтами клитра ба назар гирифтен. Шумо картоме гуфт, ки ҳазор раҳмат, алло баракатон бита. Не ки фуромӯш накунен, ки ай соли 2017, ай соли 2017, аллоҳ аълам, хато накунам, ма то ирӯза дар чӣ короема, аву одамо дар чӣ короанд. Инам қадар гап барои шумо басай, бародари азиз. Дига ма ягон гап гуфтаниам нестам. Ҳамиҷа ягон бачаҳои худмон боша, агар нависонад ҳамиҷа, ки муҳоҷирон авя дар ҳамиҷа бошӣ ё ки Саидмурод, ягон ту дар ҳамиҷа бошем, бинем, дар поён калид метемтон, бинем поёна. Вай, аки Саидмурода бардоште сай. Гӯш ку, бобои Лангарӣ. Бобои Лангарӣ. Лаба. Ман медонам, ки ту монтажи ҳамун вақти ҳамун видеода ҳатто ожидать надоштӣ, ки мардум ҳамин чизи тура қабул намекуна, хуб қабул намекуна ва ҳамин чиз хатоай. Ту мумкин ки оле мегӣ, ки пурсидум, мумкин ҳамун одаме ки ин фикри ман ам, бояд ман фикр ма гап занам, хиёл мекунам, ҳамун одаме тура гуфт, ки ҳамин чиза дар интернет парто, ҳеҷ гап надора, ҳамун одам ё аҳли илм нест, ё савод надора, ё ки душмани тай. Фаҳмидӣ? Хайр, душмани ма бошад, ма ба Аллоҳ месупормаш. Бародари азиз, ма агар хато карда бошам, ма ина пеши бародарода, пеши ҳар як падару модару хоҳару бародарда ма ина ма чиз мекунем, ки узри зиёд, бахшиши зиёд, агар ягон ша задевать карда боша, чиз карда боша, ма бахшиш мепурсам. Бародар, ягон ҷой чиз неста, ягон ҷой чиз неста, ма бахшиш мепурсам. Неки як савол. Ҳамин Эсем Шарипов мега, ки ту мара гуфтае, ки пишти еврера гирифтай. Ҳа, ҳамин дар кадом видео ма гуфтам ҳамин гапа? Дар куҷо гуфтам? Дар кадом видео гуфтӣ, ки пишти? Ма ҳамин ду видео партофтагишам, ма ду видео ҳамура партофтагишам, ҳамун ду видеора тамошо, ҳамин хат тамошо мекунам, ма ҳамура нафаҳмидам, дар куҷош гуфтамаш ма ҳамура. Пушти еврера гирифтам та? О, типа ма гуфта бошем, ки Эсем Шарипова, ки ту пишти еврера гирифтай. Намедонам, рости, дар кадом видео. Ма дар куҷош гуфта бошам? Ма ҳамин хакоф наёфтам. Намедонам. Э, ваёраам мардак бори, ваё просто тони калон қати гап задан, грубо гап задан. Москва Сити, ман миннат накардестам. Биё, гӯш ка, бирай пай кор боршад. Ту девнаи далбаёби, ту ҳирдиндинги чи? Ки миннат кестай? Пата бами дами дашками худат 100 рубла да намехе. Ту далбаёби чи? Ту 1 800 000 гуҷоиса? Ту вообще ай гуҷо девна шидестай? Миннат надашава, миннатш мекунам, надашава, мегумиш. Ту вообще ай сарат заги. То что кор бора ай чи худшон гузаштагӣ, ай ма бировардам, мардонавор хизматшон кардагим. Ту вообще ай сарат задагӣ. Биё, мара ку, биё, мара я 5000 парто дами картам. Ту мардак ҳастӣ, биё, 5000 парто, ма бирам як шашлик бихӯрам. Ҳисоби ту мардак ҳастӣ? Ту вообще далбаёби чи? Ту даи соли замон ки мехеза, акай худиша наметаи қасума? Ту вообще ай куну девна шидай? Ай. Шояд иҷа баъзе Наҷиб, Наҷиб Алиев, бародар, просто як гапи гап мезана, ки гапҳои детский гап мезана. Ки даи соли замон мехеза, хеле хизмат мекуна? Ягон кас намекуна. Ба худо, 100 дара бира биза ку, як дар ба додат намераса дами соли замон. Як дақиқа бети, хеле нафаҳмон мард, бобои Лангарӣ намефаҳма мард, бобой. Мардум, пул 2 900 000 дар дасти одамое ки мақомото. Акои, 2 900 000, 2 800 000 ба даста. Ягон майда 2 900 000 нест. 2 900 000, 2 800 000, правильно? О. Пул дар дасти одамое ки бояд кора ҳал мекарданд, пул ҳоли дар дасти ҳаваё. Ай сабаби оне ки гапу чап дар дарини интернет бисёр шуд, ответ яко ҳами хел, ини хел отчёт исусу бисёр шуд, ҳамин мардако барои отаи колия дальше кора бина, ӯ одаме ки пула гирифтагай, ӯ одам отказ кардай, кор ман намекунам гуфт. Ихе коре ки шумо қадар хайб кардед, манам ай ҷоном безор нестам, ай кӯдакон безор нестам, ман намекунам кортона, ман пули шуморо мегардонам, метем, чӣ коре мекунем, кунем гуфт. Ин одамо дигар роҳ надоранд ягон кор каранда. Пул бурдан ай худшон, вақт бурдан барои колияра корш қафо назана гуфта. Ин одаморо метонистан, мегуфтан: «Ждать кунем, пултон додак, мегирем пултона». Вале ин одамо бо дар ҳами ҷанам ай киси худшон ва боқимондаи пули ай Душанбе Сити ва боқимондаи пуле ки дар Сбербанкшон буд, ҳамун пулоро ҳамаша ҷамъ карданд ва бо 1,5 миллиони дигар ай ҳисоби худаш бобои Лангарӣ дар рӯи ӯ пул монд. 1 800 000. 1 800 000 ай ҳисоби худаш монд, бурд, дар отаи колия дод, гуфт ки: «Амакҷон, ту корта дидан гир, чтобы кори колия намра». Шумо ини хефаҳмонед мардума. Чтобы кори колия намра, ту корта дидан гир. Кай вақте ки ӯ мардак пула гардон дод, ман 1 800 000 ма мегирам. Боқимонди пула мебиёрам, дар дастит метем. Эй, Исмоил. Тамоми нимиш гап аст. Эй, Исмоил. Не, гап гап дар сари як чиз. Тамом, гап зад, тамом. Ин мардак пула дар отаи Колия барои чӣ дод? Барое ки кор хипишиш пас шава, кори Колияро ягон одам ба кала гира буд куна. Ҳе, мардак, одам Колия одами публикай. Ягон адвокат розӣ намеша публикада пул гира ё пули гирифтагиш публикада бироя. Ин судебный делай, коррупционный. Ӯ мардака барои коррупсия гирифтагиш мебаранд, қама мекунанд, одами пул додагиро мебаранд, қама мекунанд. Ин мардакҳо барои чӣ пула бурданд, дар отаи Колия доданд? Барое ки отаи Колия кори Колияро дальше тезтар дидан гира. Метонистанд инами хипиш кара мегаштанд, то ҳамо одам пула гардонда доданд. Ҳозир ӯ одаме ки пула гирифтагиай ва ваъда додагӣ буд, ки кори Колияро буд мекунам, ва вақте ки отчёти видеоро пурсидан, Рустами Ашуров аюс видео кард, ӯ одам отказ кард. Ҳамо одам пула надодай да ҳамино, ҳамо одам пула да и одамо тия, и одамо мебаранд, и одам пули худша ай сари вай мегира, ҳамчун қарз додагиай, гуфти ӯ гапо, пули худша ай сари ӯ мегира ва боқимонди пула бо да дасти отаи Колия метия. Ини хефаҳмонед мардума. Ма ҳамаша бировардам, додам ҳамаша, ягон майда мондагӣ нест дар тай Колия, сиё ягон чиз нест дар иҷа. Ҳамаи сума мо бировардагӣ додагишам, ҳамаша. Пули будагӣ дадаст. Ҳамаша ма да копейк бировардагӣ додагиам, ҳамаша да копейк. Гӯш кунед, мардум, як дақиқа мана гӯш кунед, як гаптон мегӯм, як гаптон мегӯм. Одам дашном намекунад. Мард ҳамун марде, ки мехеза, ином ки мегира документакоша, ягон сумкача дошта боша, мегира. Агар дар Москва бошем, мехезен, мерен корхонаи Бобоҷон 88, мешинен, лангарира файрод мекунем, мегӯен: «Лангарие, Азор раҳмат. Ҳамчун як тамошобин, ман ҳамчун як одаме, ки дар Колия пул додагиам, пулам ки додагӣ набошад». Не, не, пул не, пул не, просто ман ҳамчун мехоҳам, ки ҳамира бифаҳмам, ҳами ҳақиқати кор дар ҳамҷа чия, тамом. Ҳамчун як одаме, ки мехоҳам ҳақиқати ҳамин корро фаҳмам, шумо мана фаҳмонен. Мефаҳмӣ мақсад гапи инча, мефаҳмӣ гапи инча, мефаҳмӣ. Бо мехезӣ, сумкачата мегирӣ, тай кашид мекунӣ, мери пеши отай Колия. Баъди ай пеши ино биромадан, оти Колияра мегӯ, ки амакӣ, ман як тамошобин, як инсоне, ки мехоҳам ҳақиқата фаҳмам, як мусалмони воқеӣ, бе дашном, бе таҳқир. Фикри отай Колияра гӯш мекунем ва ҳамаи ҳамин фикрҳоро якҷоя мекунем, худтон ба як хулоса мебурорем. Мардӣ ин нест дар паси комментарияш клавиатура. Просто ҳам мардак, ҳам мардак бисёр зора кард, ки ҳамин чиза, яъне ки намонем, ки мақсад гуфт, сиҳарфҳо айдамонай, гуфт, беҳад кори ҳаму, гуфт, сахт рафтеса. Ман гуфтам, тағайра ма давнотра гуфта будам, давно гуфта будам. Ба пагайна мемонуш, пускай бибинанаш. Даже ҳам мардак мара, ба худо қасам, бировард, сумум додак, ма сумша нагирифтам. Бировард, сумум дод, ман сумша нагирифтам. Дам видео ҳамаш ҳастай. Просто ман ҳарҷо ҳарҷо гирифтагиам. Э, нами суманам хеле гирифта, проверка ки ҳестан, ки фальшивый ё ки фальшивый нест. Шо чо мекунем, бародаро? Хеле гап да ягон ҷо нестай. Гӯш кунед, мардум, як гапи дига мегумтон. Ҳамон бародарое, ки блогеранд, сфераи блогерствода кор кардасиянд, особенно намехоҳум, ба худо, ай хотири аҳли илм буданаш, ман медонам, ин одам воқеан аҳли илма, ман намехоҳам дар ин одам задевать кунам дар публика, вале қори Абдулвоҳид, бародаре, ки «Ислоҳи қалбҳо» канали хита дорӣ, гӯш ку, бародарҷон. Мехоҳӣ ҳақиқата фаҳмидан, мехоҳӣ воқеията дар мардум нишон додан, ту дар Москваи, хе, бародарҷон, сумката гир, пагоҳ биё корхонаи Бобоҷон, файрод ки лангарира, бишин, қатишон маслиҳат кун, ҳамаша гап зан. Хез, рав пеши отаи Колия, маслиҳат кун, гапҳои мегуфтагита гап зан, хулосаи даркории хита гир, барои худат аввал гир ва баъдан фитнае, ки дар байни мардум ҳастай, ҳамчун як доӣ, ҳамчун як аҳли илм, ин вазифаи аҳли илмай барои фитнара хомӯш кардан. Шумо медонед, ки фитна ва фитнаандоз худаш ҳамон одами фитнагар ва фитнаандоз ҳардуш гуфти ӯ гапо ки статусш чи ай дар ислом ман акы нагум. Хоҳен агар Кира гуфти ҳози ту? Кира ҳози гуфтӣ? Хорошо, Рустам. Ту ҳози кира гуфтӣ? Қори Абдулвоҳид, ислоҳи қалбҳо, инсоне ки Қори Абдулвоҳид. Инсоне ки дар шабакаи иҷтимоӣ ҳозир таранг маҷбур кардисай ки отчёта спорен, отчёта спорен, бародар. Вай ягом отчёт нагуфта, просто ӯ отчёт нагуфта, просто гуфта, сума биспорен. Ӯ сум ма давно сума споридагиям. Баъди сума споридан бо буромад, бо видео кард. Ту ба фикрам дидагӣ нести. Баъди сума споридан бо видео кард, дина видео кард. Бародар, ислоҳи қалбҳо, беҳтарин мешуд ки ту ҳамин корро мекардӣ. Рустам Ашуров дар Тоҷикистон ай, ин корро мумкин карда натона, авҷо омада наметонад. Ту хез, ту хез, ҳамчун як аҳли илм, ҳамчун як инсон, ҳамчун як ҳақиқатбин, ҳақиқатҷӯ, хез, сумката гир, зан, рав, кора бин, ҳама тарафа маслиҳата кун, хулосата бирор, дар мардум гап зан. Дар Москваи расходат камтар меша. Ҳамчун як бародари мусалмон, агар воқеията хоҳӣ фаҳмидан, хел рав бин. Ман дар Питерам, ман медонам. Салом аз Ванҷ, Лангари. Хел рав, ҳамин кора ҷиддӣ бин, ҳамин кора нуқта гузор ва ҳамин фитнае ки хестагиай, ҳамин фитнара ту, ислоҳи қалбҳо, хомӯш, ба фазли Аллоҳи пок, иншааллоҳ, хомӯш карда. Ҳамиҷа як бародар нависондаста, ман нигаҳаш кардам, бисёр наста нумуш уҷа, ман нумуша англисӣ нависондага. Нигаҳ кун: «Салом аз Ванҷ, Лангари. Лангари сағираи бад нест, не ки дар паҳн кардани видеои яҳудӣ агар фатво гирифтагӣ бошад, ма саг бетаҳқир». Хоб, бародари азиз, нигаҳ кун, мо таҳқир намекунем, ягон чиз намекунем, бародарҷон. Худо хоҳад, вақте ки ман навора мебурорам, иншолло, ба амраи Худо мебурорамаш, ана шумо худтон мебинем, бародарҷон. Ҳамин гап басанда аст ё ки басанда нест, ё ки чӣ бугум? Барое ки ман чизеро гуфтестам, ки ман ҳова доштам, шумо мегӯед, ки не, надоштӣ. Иҷа барое ки нигаҳ ки, бародари азиз, ман вақте ки мо барои ин масъала баҳсу мунозира бисёр шид, мо ин масъала дар вақте ки гап ки заа будем, бародар, ӯ домулло, ӯ бародар бисёр гап зад, бисёр гапҳо гап зад, ки яъне ки овард, ҳадисҳое овард, ки ман намедонам, ҳадисо ма росту дурӯғ даже гуфта ҳам наметавонам. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки ман надорам, ин ҳаққа надорам гап занам. Ӯ мардак ҳадис овард, гуфт ки яъне ки пайғамбармон Муҳаммад саллаллоҳу салама дар киҷо таҳқиқ кардагиянд, дар киҷо дашном кардагиянд, чӣ гап шидагиай, чӣ гап шидагӣ нестай, кӣ гуфтагиай, яъне ки кӣ гуфтагиай, ки бояд аз ҳамин хел шахсиятҳоро бояд шинохта шаванд, бояд бишносандшон. Вай мардак вақте ки мара хест, гап зад, ҳамин гапҳоро ки гуфт, ма дар ин масъала дигар чиз накардам. Барои ҳам қадар, Худо хоҳад, мешава интервю, мешава ин масъалада, шумо худтон мебинед, ки ҳамин масъала то куҷо омагиай, кӣ гуфтагиай, кӣ гуфтагӣ нестай. Вай мардак ҳадис қатӣ мега шуморо. Як гапи дигар. Ҳаминҷа мардум бисёр лангари ҳаромхӯр, лангари ҳаромхӯр, ҳар чӣ нависондаст. Як гӯш кунед, бародаро, як дақиқа мана гӯш кунед. Бе тарафгирӣ, бе як пушти лангариро гирифтан, ман як сол шуд, қариб як сол пеш ман дар бораи лангари видео кардагиам. Бо ина ҳозирам мегӯм, ман дар ҳамун видео ман ҳамин гапа гуфтагиам ва ина ҳозирам мегӯм. Бе ине ки ман лангариро гуфти ӯ гапо ягон хотири ру не, ман ҳамин одама надидам, нафаҳмидам ҳаромхӯриша. Ягон тут агар дида бошен ҳаромхӯри ҳамин одама, доказату, факту исбот қатӣ буроен, гап занен, моро фаҳмем, ҳамин одам канем худмона, агар ки одам ҳаромхӯр бошад. Бале, 100%. Неки туҳмат накунед, 100%. Туҳмат не, ба факту исботу далел дошта бошед. Хатя рӯи экран биромадарам натонен, ватсапи ман да занг занен, гӯен: «Исмоил, ина доказать, ина фалон ҷода лангари ай фалон пули мурда иними пул гирифт, ё ки ина доказать, ки ай фалон пули зубор лангари иними пули зубор гирифт». Мо айбари ҳамин одам хатя худмон канем ва дӯстои худмона гӯем, ки ҳамин лангарирам ҳаромхӯр будай. Мо худмона канем ё видеои кардагимона гирем, удалить кинем, барое ки ӯ видеои мо дурӯғ мешавад. Ва дар ҳамун видео ман як ваъдаи дига додагим, ки агар Ман Лангарира, ҳаромхӯриша ё ҳаромкориша бинам, донам, ба факту исбот, қасамам хӯрдагиам, видео ҳаст дар Ютуб, дар Инстаграм, қасамам хӯрдагиам, ки якумин одам ман мебурам, гав мезанам. Доказату факту исбот бошад, ягон ту доказату факту исбот дошта бошен, ина ман тайёрам, ки хезм, пеши раи Лангарира гирам, дига гуфти гапо дар бораш гав занам. Вале ман надидам. Э, мардам, 7 сол мешава, мешиносумаш, надидам, нафаҳмидам. Фаҳмидам, Лангарира дашном мекуна, даҳанаш бемаъне, дар паси экран дашномҳои безеб мекуна, ин чиза медонам. Шухай, шухай, шухиҳои хунук хунук дора, ин чиза медонам. Вале мардак, борӣ мегӯм, надидам, ки Лангарӣ дар ягон ҷо пул гирифта боша ва нафаҳмидам дар ягон ҷо, ки Лангарӣ а ягон зубор, а ягон кори хар ё а ягон ҷо мурдахӯрӣ, сусу, ягон чӣ карда боша, надидам. Ма, Исмоил, баъзан вақтҳо мешид, ҳо, фарёду мекардан, мерафтам. Баъзан вақтҳо мешид, фарёду мекардан, мерафтам. Хай, на самом деле будан, ҳо, бачаҳоеш, ки бачаҳои, на самом деле, бачаҳои нағз, бачаҳои хуб будан, ки ба худо қасам, ман мерафтам, таксипулӣ ма медодан. Мисол, ман мерафтам, хизмат мекардам, таксипулӣ ма, қасам, ёша намехӯрам. То что ман нагуфтам, ки ту мара нами қадар сум бите, биёран ина мардак бори, биёран, аз рӯи тадони худо гап занан, ки ман кадомша гуфта бошам, ки мара ҳам қадар сум бите. Не ки ҷое шида, алҳамдулилло, рафтаем, 1 миллион, 2 миллион ҷамъ карги додагишем. Не ки шукронаи Парвардигор, бо аз ҳисоби худмон 10-15 ҳазор расход ҳам кардагием, то 30-40 ҳазор, то 50 ҳазора, бисмиллоҳи раҳмони раҳим, расход кардагием. Не ки ман намедонам, барои чӣ аз пишти як Рустам хестан, чиз кардан. Рустам, Рустам, Рустами клитр, нигаҳ кунед да, бародари азиз, ме як гаптон мегӯм. Ҳамин нигаҳ кунед, ки ҳамин видео мекунам, мега, ки барои чӣ блогеро, барои чӣ блогеро шумо намехезен, дар ҳамин масъалаҳо гап занен, ки чӣ ба ҳамиҳо ҳамин корора пеш бурдистанд? Субҳоналло, вақте ки, Исмоил, вақте ки Коляра қапидан, Коляра қапидан, барои чӣ Рустам дар ҳамуҷа буд? Унау бнидрозаш, унау бнидрозаш дар ҳамуҷа буд, наистодан дар канса ҳамин масъалара буд, на наистодан бигӯянд, ки бест, ҳамин бародари мо ҳай, ҳамин хел аст, бародари мо ҳай, биё, мо ҳамира зубор ҳуй кунем, биёян, чиз кунанд. Барои чӣ? Ва як чиз дига, як чиз дига. Ман дар эфири дигарӣ гап задам, дар эфири дигарӣ гап задам, баъзе одамо моро Леки пеши гапу дад, бахшиш, ҳамун номаш чиай? Ҳамун номаш чиай бари Рустамда? Некрӯз ном дора, ба фикрам. Некрӯз. Ин Некрӯзи эфира тамошо мекунад. Некрӯз, ту, иншалло, рано или поздно Москва миёй, ӯ пистолет хати задагӣ, ӯ бародари мара зада зада гирифтагӣ бурдагиен ку, вақту соаташ мешавад, ки ту наихел миёй, на колени местӣ, ҷавоб мегӯй ба гуфтагит. Иншалло, ту рӯзу соатиш мешавад, ки ту биёй даиҷа, ҷавоб бугӯй. Ям бадбахт бояд дигар одама мебурдан, бригадира гирифтан, зада зада бурдагия. Хорошо, хай, бурор, отчёт е, мардум хотираш ҷамъ шава. Хаб, як минут, ман гап мезанам, ту хаб ку, бес. Э, мардум, ҳами Лангарӣ барои чӣ отчёт я? Пул дар дасти одам Ман намедонам, ба худо. Пул дар дасти одам нест, карта картаи одам набуд, и одам масъули и кор набуд, и одам ҷавобгари и одам, гуфти ӯ гапо, ҳеҷ. Ҳамчу як бародар видеора гирифт, дар каналашмон, морам дар каналомон мондагем. Э, мардак, барон. Буброр, отчёт бите, Исмоил. Ғолибшоҳ история кард, акай Мансур Нигматов история кард, агай ҳама блогеро, весь блогеро история карданд, ҳама дастгирӣ кард, як ҷоя бар ба бар да канало история. Чӣ гуфтание, ки ҳамаи мардум бояд қиза отчёт я? Не, шахси масъул ҷавоб мета ва шахси масъул отчёт метиҳад. Ва масъули ин кор ҳамамон медонем, ки Абдуҷаббор, додархони Колия, масъул Абдуҷаббор буд, барое ки карта картаи Абдуҷаббор буд. Ва Душанбе Сити, Душанбе Сити, ба фикри ман, якаи Бобоҷон буд, правильно? Ҳардуш ҳайму Абдуҷаббор буд, ҳардуш, бародар, ҳардуш. Абдуҷаббор буд ва масъули пешбарандаи ҳамин кор Масъул, масъулията ба гардан гирифтагӣ акай Бобоҷон буд. Ту мара бугӯ, барои чӣ? Ту мара бугӯ, ки барои чӣ ту бурди, ҳами сума додӣ? Ана ин савол да ту: барои чӣ пула бурдӣ? Ман ба хотире ки ӯ мардак гуфт, ки кори бачама пеш бибарам, ба хотир аввал, ба хотири ит, дуюм, ба хотире ки ҳамин фитна бимбара. Чӣ дар кор ҳамин фитна? Ман намехоҳам фитна шавад дар як ҷо. Ҳаву одамо мехоҳанд, ки фитна кунанд, ӯ одамо мехоҳанд ҷанг шава, ӯ одамо мехоҳанд, ки тоҷик ба тоҷик бизанад. Фаҳмидӣ? Не ки мардуми мо фикр накардан, иҷара ба иҷа наёмаданд. Гӯш кунен, агар ҳамин кор ҳамиқа публика бисёр шава ку, ҳамиқа буромадани коря Колия гуфтиу гапо дур мешава мо. Агар ҳама одама буровардарам шава ку, баъди ин қадар гапу корои мо, ягон адвокат, ягон ФСБш, лисаш, ягон одам ба кала намегира, барое ки ҳеҷ ка намехоҳад, ки дар як ҷое ки гӯҳи чуртона кай, дар уҷа помонаву чурта да ҳамуҷа дурои рава. Фаҳмидӣ? Ва ҳеҷ кас намехоҳад барои як кори Колия шида паси панҷара рава. Ҳаматон медонем коррупсия ва коррупсия статьяшам медонем, ки чӣ қадар вазбинай дар Россия, тем более ва дар Тоҷикистони худмонам. Боша ягон йигит адвокат бироя, ҳамин чиза ба кала гира. Ҳастай ҳамихи адвокати ба дили гирда бироя, гӯя ки ина мана тие 4-5 миллион, кори ҳами Колияра ман буд мекунам. Ҳаст ҳамихи йигит? Ва як чиз дига: ҳаст ягон адвокате, ки гӯя ки мне плевать на то, что мардум чӣ мегӯянд, пускай мардум гуфтан гиранд, ман кори Колияро кардан мегирам, кори Колияро буд мекунам? Ҳаст ҳамихи адвокат? Ҳамихи нест. Боша агар, хорошо, ҳозир вақтай биёен, мо қати оти Колия соединиться кунем, гира, кори Колияро буд каран гира. И так и шумиха намемира, и шумиха рафтан гира, ӯ вай кора бурдан гира. Ягон кас боша, биёя, ҳолиам вақтай. Нестай ҳамихи одам. Хуршедҷон, бародар, нигаҳ кар, ман смста баланд намехонам. Бародар Хуршедҷон, нигаҳ ки, бародар, ин масъалаҳо як масъалае ҳастанд, ки мега ки мегӯянд, ки дар ми дунё яке аз зан битарс, яке аз дунё битарс. Зан о опасный, бародари азиз, беҳад опасный. Зан дар чишмат нигаҳ мекунава. Барои он қадар ҳар як кас як чизе ҳаста, ки Хуршед бародар бояд одамеро бигира, инсонеро бигира, ки бояд ки барои ӯ мувофиқ боша, бояд ки аз гапи ӯ наброя, бояд ки дар гапи гуфтагиш иҷро куна. Барое ки зан, худат медонӣ, ки як либоси безеб мепӯша, як рафтори безеб мекуна, як кори бад мекуна. Фаромӯш накун, ки дар ин кор марди ӯ ҷавобгарай. Мард, мегӯянд, ки вақте ки даюс ки шава, ҳарчанд ки намозу рӯзаву хайру саховат, тамоми чиз дошта боша, бародар, дохили ҷаннат намешава. Аз даюсӣ, бародар, ман метарсам, мадад дар кор нест ҳар Як одам, Аллоҳ бузург астай, номаш ҳамихелӣ нависондагай, Аллоҳ бузург аст, вале ҳамин одам дар тамоми видеои ман медро мана оча хӯрат мекунад, дашномҳои безеби безебӣ мекунад. Ман скриншот кардагим ҳама чиша ва ҳамиҷа эфири манда, агар ки ҳоли истодагиай дар ҳами эфири ман гӯш ку. Ҳамин одаме, ки Аллоҳ бузург аст, ту номи Аллоҳ бузург, ба ҳамин хотир дашномо намекунам, барое ки номи сайта, страничката номи Аллоҳро мондагӣ. Вале ту мард бошӣ, агар мард бача бошӣ, шайтон гуфтеси, мана ҳаромхӯр гуфта дар ҳама ҷо дашном кардеси. Мард бача бошӣ, биро доказать кун ҳаромхӯрӣ мана. Бобои Лангарӣ шоҳид бест дар ҳами гап. Биро, инеми 488 одам дар ҳами ҷай, биро доказать кун ҳаромхӯрӣ мана. Биро доказать, ки дар ки ҷо ман ҳаромхӯрӣ кардам, пули ягон одама хӯрдам ё дар ягон ҷо, допустим, посредникӣ кардам, пули ягон одама гирифтам, ягон кор кардам. Ту биро доказать кун ҳами чиза, ба факт доказать ки ман ҳаромхӯрӣ кардам. Дар шоҳидӣ немиқа одамо гумшам. Мардинагӣ, мардинагие ки мардинагӣ самый главный дар мардакай. Дар шоҳидӣ немиқа одамо ман официально мебурам, худ ман инам эълон мекунам, ки ман ҳамин рӯз иборат буридим, партифтум шав. Не, ё ё ё наметонанд, наметонанд. Ё ҳам менависонанд. Хуршед бародар. Шавен, мард шавен, тӯҳмат накунен. Охир тӯҳмат гуноҳ. Е бача, шумо дошта бошӣ ягон чизи мана, биро, ина дар ман гуфта наметонӣ, биро дар лангари гӯ, ки ман фалон, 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 фалон хатогии Исмоила дида.